дар аввалин рӯзи баҳор муассисаи давлатии Сугдсинамои вилояти Сугд 2 сола шуд ки аллакай байни синамодӯстони кишвар ва берун аз он нуфузи худро пайдо кардааст. ҷоиз ба қайд аст ки муассисаи Сугдсинамои ба номи Комил Ёрматов 1 марти соли 2015 фаъолияташро расман оғоз карда давоми 2 сол аст ки дар фазои синамои тоҷик бо офаридани филмҳои ҳунариву ҳуҷҷатӣ машғул аст. нахустин филме ки муассиса ба навор гирифта буд филми кӯтоҳаҷми Коса аст ки ба гирифтани якчанд ҷоизаҳо дар хориҷи кишвар сазовор гардид. این کاسه رو من ناز میبینم. این به من قوت و نیرو میدهد. филми дуюми Сугдсинамо 12 соли интизорӣ ном дорад ки то ба имрӯз намоиши он дар толорҳои синамои кишвар идома дорад ва аз ҷониби тамошобинон баҳои арзанда гирифтааст. филми ҳуҷҷатии духтари Сайҳун низ ки маҳсули фаъолияти Сугдсинамо аст, соҳиби шоҳҷоизаи кинофестивали байналхалқӣ ҷоизаи филми беҳтаринро ба даст овардааст. нишасти матбуотии имрӯза ба дусолагии таъсисёбии муассисаи давлатии Сугдсинамо бахшида шуд. қаблан роҳбари муассиса Муҳиддини Музаффар ҳозиринро бо аввалин рӯзи баҳор табрик гуфт ва барои дастгирии таваҷҷӯҳи рӯзноманигорон, дӯстдорони синамои тоҷик ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят изҳори сипос намуд. ҳамин таваҷҷӯҳи шумо буд ки имрӯз Сугдсинамо оҳиста оҳиста албатта хеле кӯчак аст дар баробари масалан синамои ҷаҳонӣ ки иқадар қадамҳои устуворона мемонад, хеле кӯчак аст, вале аз таваҷҷӯҳи шумо, аз дастгириҳои шумо ва бо расонавӣ кардани маводҳои Сугдсинамо тариқи шумо, аз муҳаббати мардум мо рӯзторӯз ба худамон бовар мекунем, рӯзторӯз талош мекунем ки ҳамин фазо сохта шавад. ҳамзамон Муҳиддини Музаффар қайд кард ки 2 сценарии филми кӯтоҳ бо номҳои Табассум, Болои кӯпрук ва як филмномаи пурраҳаҷм бо номи Вақте ки сайёра ранг иваз мекунадро коркард кардааст ки бо пайдо шудани имконият сабташро оғоз менамоянд. дар дасти мо чандин лоиҳаҳои бузургу кӯчаке ҳаст ки аллакай омода аст. чандин идеяҳое ҳаст ки барои сценария навиштан, сценария кардан аллакай омода аст. шумори ин то ба 10 мерасад. масалан Сугдсинамо агар то имрӯз филми бо Паймон агар ҳисоб кунем, Паймон, Коса, духтари Сайхун, 12 соли интизорӣ, Тангно 5 та. вале Тангно масалан дар ҳолати монтаж аст, вале дар тӯли ин 2 сол нисбати 5 филм гирифтан мо боз 10 лоиҳаи дигара аллакай 6 та сценарияш омода аст, 4 таи дигараш дар ҳолати масалан коркарди идея қарор дорад. продюсери филмҳои Сугдсинамо Дилошоб Орифзода доир ба мушкилиҳои ҷойдошта қайд намуд ки яке аз камбудиҳо ин мавҷуд набудани шабакаи кинотеатрҳо дар кишвар аст. масъалаи набудани сет кинотеатр, шабакаи кинотеатрӣ, шабакаи ягонаи кинотеатрӣ ки имрӯз ин таҷриба дар тамоми ҷаҳон ҳаст ки филмат вақте ки сохта мешавад аллакай мехаранд ва дар чӣ хел оно масалан дар давоми 1 моҳ 2 моҳ буҷети филмаша мебурорад. ҳамон тавре ки филм ба якборагӣ фарз кардем 12 соли интизорӣ дар Тоҷикистон сохта шуд ва агар ин шабака кор кунад дар тамоми Тоҷикистон давоми 1 моҳ 2 моҳ намоиш дода мешавад ва ин аллакай дар давоми 2 моҳ 3 моҳ аллакай хароҷоте ки Сугдсинамо карда буд барои филми 12 соли интизорӣ шакай бароварда мешавад. зимни нишасти матбуотӣ филми нави Тангно ки моҳи сентябри соли ҷорӣ ба экрани калон мебарояд аз ҷониби гурӯҳи синамогарони муассиса муаррифӣ карда шуд. филми мазкур аз рӯи асари Тангнои Гетии нависандаи халқии Тоҷикистон Сорбон таҳия гардида ҳоло корҳои тадвину садогузорӣ ҷараён дорад. сабти филм дар зодгоҳи худи адиб шаҳри Панҷакент деҳаи Амондар сурат гирифта давоми сабт дар Русия ва баъдан дар Панҷакент анҷом дода мешавад. 12 соли интизорӣ духтари Сайҳун Паймон ҳамин бая Муҳаммадшариф Армон инҷа хондам. барои чӣ номи филм Тангно? ин духӯра аст маъно, яъне ҷои танг, як гӯшае ки ҳеҷ кас хабар надорад, аммо дар онҷа мардум зиндагӣ мекунад. ин як маъно. дуюм маъно, яъне мо бо фикрҳои кӯчак зиндагӣ мекунем, мо бо мақсадҳои бузург надорем. аслан филм дар ҳамин андешаро ба тамошобин мерасонад ки мо
бо орзуҳои бузург зиндагӣ намекунем. рӯзноманигор ва шоира Сурайё Ҳакимова дар филми Тангно нақши Розияро иҷро кардааст, ки писараш Муҳаммад Шариф нақши писари Розия Армонро бозидааст. Маро пайроҳии писарам ба синамо овард, мегӯяд Сурайё. Ман бисёр фикр кардам ва ба худам ба чунин хулоса омадам, ки агар ман хоҳам, ки писарам ҳамин нақши хубтар бозӣ карда тавонад, ман бояд, ки дар паҳлӯяш бошам ва аввал барои ман инқадар ин чиз осон менамуд, аммо вақте ки ман рӯзи аввал ба саҳна даромадаму нақш офаридам, ман гирья намекардаму халос. Муҳаммад Шарифро низ дар кастинг интихоб карданд. ӯ аллакай метавонад худ фикри мустақил дошта бошад ва ба саволҳои рӯзноманигорон кӯтоҳ ва саҳеҳ посух гӯяд. Агар муидинакоми Сугдсинамо набуд, ман ин ҷанга намебудам. сарояндаи маҳбуб Дилноза Каримова, ки саундтреки филми 12 соли интизориро иҷро кардааст, дар конфронс иброз дошт, ки ҳамкориро бо Сугдсинамо идома медиҳад. بعد از فیلم سرود 12 سال انتظاری و همکاری با سوگدسینامو ایجادیات من کلاً تغییر می‌یابد و در همین سطحی که این سرود 12 سال انتظاری خواندم، این بعد ایجادیات ما، سرودهای ما و انتخاب متن‌های سرودهای ما البته با همین روی یک پرابلم هر یک شخص پرابلم زندگی و мавзӯи интихоб кардаи мо дар сурудҳои нави мо албатта бо ҳамин ҳаво, бо ҳамин фазо давом хоҳад. нишасти матбуотӣ хеле давом кард. Саволҳо зиёд буданд, ҷавобҳо ҷолиби диққат. муҳим Сугдсинамо тавонист тӯли 2 соли ҳастӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. бигзор қадамҳои кӯчакаш дар олами синамо ба қадамҳои бузург табдил ёбаду филмҳояш ба гирифтани ҷоизаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ даст ёбанд. Рамзия Ҷураева, Хайрулло Хоҷаев, Азия.